Дар аввали баҳори соли 1847 дар шаҳри Эдинбург дар Шотландия як писарча таваллуд мешавад. Ӯро Александр ном мегузоранд. Ва қиссаи Александр ба қиссаи ҳар яки мову шумо, дӯстон, рабт дорад. Биёед, гӯш мекунем. Александр дар як оилаи миёна таваллуд мешавад. Падараш дар донишгоҳ дарс медиҳанд, модараш хонашинанд. Ду бародар доранд. Хондани Александр низ миёна аст, на хуби хуб, на бади бад. Дар синни 12-солагии Александр як нохушие дар оилаашон рух медиҳад. Модари Александр бо мурури вақт шунавоиашро гум карданро шурӯъ мекунад, яъне бо мурури вақт кар мешавад. Александр модарашро бениҳоят дӯст медорад ва барои ҳамин дар чорабиниҳо, дар чӣ намуд суҳбатҳо бошад, дар назди модараш менишинаду ҳамон чизҳое, ки дигарон гуфта истодааст, дар пешонии модараш такрор мекунад баландтарак, ва аз ҳамон вибратсияи ҳамон овозҳо модари ӯ дарк мекунад, ки чӣ гап рафта истодааст. Ва ҳамин нохушӣ, ҳамин бадбахтӣ дар оилаи онҳо дар дили Александр як шарораеро бедор мекунад. Александр ҳама чизе, ки ба овоз, ба қабули овоз, ба интиқоли овоз, ба баровардани, сохтани овоз дахл дорад, мутолиа карданро шурӯъ мекунад. Як рӯз ӯ дар як музей як асбоберо мебинад, ки ба таври сунъӣ, тасаввур кунед, асри 19, ба таври сунъӣ овози инсонро месозад. Ва ӯ ҷустуҷӯ мекунад, меёвад ҳамон ихтирогарони олмоние, ки ин асбобро вақташ ихтироъ кардаанд. Китоби онҳоро аз забони олмонӣ бо як мушкилӣ ба забони англисӣ тарҷума мекунад, мехонад, мутолиа мекунад. Афсӯс, дар ин давра боз як бадбахтии дигаре, вазбине оилаи онҳоро гирифтор мешавад. Аввал акаш Мелвилл, баъдтар додараш Эдвард аз бемории сил аз дунё мегузаранд ва танҳо як фарзанд, Александр, зинда мемонад. Барои Александрро гум накардан падару модари ӯ ният мекунанд ба хориҷа сафар кардан ва аввал ба Канада мекӯчанд ва аз он ҷо Александр ба Амрико мегузарад ва боз ҳамон чизҳое, ки ба мавзӯи овоз, шунавоӣ дахл дорад, бо ҳамонҳо машғул шуданро давом медиҳад. Ӯ дар мактаби карону гунгони Бостон дарс медиҳад, чӣ тавр лабҳоро хондан, чӣ тавр овоз баровардан, чӣ тавр шунидан то ҳадди имкон. Якчанд шогирд мегирад, баъдтар мактаби худро мекушояд ва ҳама чизе, ки ба мавзӯи овоз, интиқоли овоз дахл дорад, омӯхтанро давом медиҳад. Шабҳо ӯ озмоишҳо, экспериментҳои худро давом медиҳад, ки як асбобе мехоҳад созад, як олоте, ки овози одамро қабул кунад, онро тариқи симҳо интиқол дода тавонад ва боз якда ҷои дигар ӯро сохта тавонад. Шабу рӯз меҳнат карда истодааст, рӯзона дарс медиҳад, шабҳона озмоишҳо мекунад, санҷишҳо мекунад, мутолиа мекунад, аммо то ҳол меҳнатҳояш натиҷа надода истодаанд. Ӯ баъдтар бо як ҳуқуқшиноси муваффақ шинос мешавад. Он нафар ба ин кас маблағгузорӣ мекунанд, мистер Ҳаббард. Ӯ бо як муҳандиси моҳир, Томас Ватсон, шинос мешавад, ки дар масъалаҳои муҳандисии ҳамин масъала хеле хуб фаҳмиш доранд. Ва боз як маблағгузори дигар ба онҳо ҳамроҳ мешавад, Томас Сандерс. Ва дар як ҷоягӣ дастаҷамъона онҳо ҳамон меҳнати худро идома медиҳанд, шабу рӯз санҷишҳову озмоишҳои худро давом медиҳанд, хеле машаққат мекунанд ва ниҳоят соли 1875 онҳо дар ихтирои телефон муваффақ мешаванд. Хеле хурсанданд, хушҳоланд. Ҳамон орзуи дерина ниҳоят ҷомаи амал пӯшид. Хеле хурсанданд ва акнун мехоҳанд бо корҳои худ, бо дарс додан, бо дигар корҳо машғул шаванду ҳамин патенти телефонро, ки ӯра як сол пас патент мекунанд, ҳамин патента мехоҳанд ба ширкати азимтарин, яке аз азимтарин ширкатҳои ҳамон давра, Western Union Telegraph, фурӯшанд. Он давра барои интиқоли маълумот аз як кунҷи шаҳр ба дигар кунҷ, аз як кунҷи давлат ба дигар, телеграф истифода мешуд. Технология аз ҳама пеш ҳамон буд. Ва дар ин технология аз ҳама ширкати бузург Western Union Telegraph буд. Ва бо монанди як тортанак дар тамоми гӯшаву канори Амрико торҳо, симҳои телеграфии Western Union кашола мешуданд. Вақте ин дӯстони мо назди Western Union меоянд, роҳбари Western Union нигоҳ мекунад ба телефон, механдад, мегӯяд: «Ин бозича аст, ба ин касе кор намегирад, вақти маро нагиред». Хоб, воқеан, дар ҳамон давра гирди телефон хавотириҳои гуногуне ҳаст. Баъзеҳо фикр мекунанд, ин ҷодугарӣ аст, баъдеҳо дигар хавотириҳо доранд. Аммо новобаста аз ҳамин мушкилиҳо, ин дӯстони мо хулоса мекунанд, ки худи онҳо як ташкилоте бунёд карда, кори телефонро давом диҳанд, худашон рушд диҳанд. Ва як ташкилоте бунёд мекунанд, ки то имрӯз зинда аст ва бемуболиға дар зиндагии ҳар яки мову шумо дар шаклҳои гуногун хеле таъсир расондааст. Ва дар бораи онҳо андак пас мегӯям. Аммо ин ташкилот, албатта, зуд рушд меёбад, калон мешавад. Албатта, мардум ба телефон бисёртару зиёдтар гузаштанро шурӯъ мекунанд. Телеграф аллакай ба касе лозим нест, кӯҳна аст. Western Union аз кори кардааш пушаймон аст, маҷбур мешавад, фикр мекунад, чӣ кор кунем, ягон кори нав кардан дар кор. Мекувад, мекувад, ба кадом самт мегузарад Western Union? Интиқоли маблағ. AT&T ғолиб меояд. AT&T ҳамон ширкате, ки ҳамон чор муассис бунёд карда буданд, имрӯз номаш AT&T аст. AT&T калонтар шудан мегирад. Муассисон аз дунё мегузаранд, аммо AT&T афзудааст, азим шуда истодааст. Як давраи он қадар калон мешавад, ки касе бо ӯ рақобат карда наметавонад. Ва ҳукумати Амрико меояд, маҷбурӣ ӯра ба нӯҳ қисмат тақсим мекунад, то ки ақаллан як каме рақобат бошад дар бозор. Ва новобаста аз ҳамин, то имрӯз, худи ҳозир, калонтарин корхона дар ҷаҳон аз ҳисоби дороиҳо AT&T ба ҳисоб меравад. Ва агар ки дуввум корхонае, ки аз ҳамон тақсимоти маҷбурӣ пайдо шуд, Verizon-ро ба ин ҷамъ кунем, дар якҷоягӣ 900 миллиард доллар дороӣ доранд ва зиёда аз 300 ҳазор нафар дар ин корхона айни ҳол кор мекунанд. Аммо муҳимтар аз он, дӯстон, он ихтироъкориҳое, ки муҳандисон, олимон, мутахассисон ва нафароне, ки дар ин корхона тӯли даҳҳо сол, қариб зиёда аз 100 соле ки ин корхона ҳаст, кор мекунанд, аҷоиб ихтироъкориҳое мекунанд, ки асоси технологияву электроникаи имрӯза аст, ба монанди ихтироъ кардани транзистор. Соли 1947 дар як гурӯҳе аз олимони ин ташкилот транзисторро ихтироъ мекунанд ва ҳама чизе, ки мо имрӯз электроника мегӯем, дар асосаш транзистор аст. Ҷоизаи Нобел мегиранд. Баъдтар олимони ин корхона як технология ба номи CCD sensor мебароранд, ки ҳамон акс гирифтанро дар шакли рақамӣ, digital photo, дар асоси ҳамин аст. Ва ҳама чизое, ки рақамӣ наворгирӣ аст, дар асоси ҳамин аст. Пештар филм буд, дар ёдатон бошад. Инҳо ҳам ҷоизаи Нобел мегиранд. Барномаи Unix дар ин корхона ихтироъ мешавад, барномаи B, C, C++ ва дигар барномаҳо. Ва ба монанди ҳамин даҳҳо ҳазор патент доранд, ки соҳаҳои гуногун, аз broadband internet то fiber optics, то mobile internet, mobile communication, solar panels, дигару дигару дигар, даҳҳо ҳазор патенту ихтироъкориҳо. Ва бори дигар мегӯям, бемуболиға дар зиндагии миллиардҳо нафар, дар беҳтар кардани сифати зиндагии онҳо нақши худро мебозанд. Мақсад аз ин қисса дар чист? Дар чор дарс. Дарси якум: дар ҳар як норасоӣ як ҳикмате ҳаст. Агар дар 12-солагии Александр модараш шунавоиашро гум намекард, агар ҳамин нохушӣ, агар ҳамин норасоӣ намебуд, оё ҳамон шарора дар дили Александр пайдо мешуд? Оё ҳамин қадар исроргорӣ мекард? Таҳти савол аст. Дар ҳар як камбудӣ, дӯстон, як баракате ҳаст, ёфтан дар кор. Дуюм дарси ин қисса: нияти нек ва меҳнатдӯстӣ. Албатта, Александр нияти нек дошт. Ӯ мехост, ки ба мардум як фоидае расад. Овозро интиқол дода тавонанд, шунида тавонанд ва хеле меҳнат карданд. Дар якҷоягӣ онҳо хеле ҳаракату машаққат карданд ва тамоми чизҳое ки имрӯз ҷаҳонро тағйир медиҳанд дар асоси нияти нек ва меҳнатдӯстӣ ҳастанд. Агар ки мо ҳаракату меҳнат кунем, аммо дар асосаш як нияти нек набошад, дӯстон, ӯ ҳаракату меҳнати мо чӣ маъно дорад? Ӯ моро хушбахт ҳам кардан наметавонад. Ва агар ки мо нияти нек дошта бошему дар баробари ин ҳаракату меҳнат накунем, ӯ нияти неки мо як гапи холӣ аст, ягон маъное ҳам надорад. Ҳар дуи ҳамин муҳим аст барои ҷаҳонро беҳтар карда тавонистан. Сеюм дарси мо ин дарси якҷоягӣ ва дастаҷамъӣ. Александр Белл танҳо натавонист телефонро ихтироъ кунад. Томас Ватсон танҳо наметавонист телефонро ихтироъ кунад. Ҳаббард ва ё Томас Сандерс танҳо наметавонистанд. Дар якҷоягӣ дастаҷамъона онҳо ин корро карданд ва баъд аз онҳо низ чандин нафароне ки дар ин корхона кор мекарданду зиндагиро беҳтар мекарданд, ихтироъкориҳо мекарданд, ҳамеша якҷоягиву дастаҷамъона ин корро мекарданд. Ва туфайли ҳамон садҳо дигар нафароне ки дар ин корхона буданд дар ҳамроҳӣ ин ихтироъкориҳоро мекарданд. Барои ҷаҳонро беҳтар кардан якҷоягиву дастаҷамъӣ хеле муҳим аст. Ва чорум, нобоварӣ табиӣ аст. Табиӣ аст ки вақте онҳо назди Western Union рафтанд, Western Union шояд каме нописандие кард. Ин табиӣ аст. Нобоварӣ зиёд мешавад дар пешрафти корҳои азим. Бояд истодагарӣ кард, бояд роҳро давом дод. Ҳамин чор дарс. Биёд акнун ба алиф мегузарем. Салом алейкум, дер ҳам бошад. Чун имрӯз маро насиб гаштааст АФЗ-ро, Зуҳуршоҳ, Фирдавс ва худамро тамсил кунам. Ман мехостам дар бораи мақсадҳои алиф ба шумо бори дигар ёдовар шавам. Якум мақсади алиф гуфтем ин ҳамон аст ки ҳар як нафаре ки дар алиф кор мекунад беҳтарин версияи худ шуда тавонад. Беҳтарин Азиза, беҳтарин Бахтиёр, беҳтарин Фарзона, беҳтарин Далер, беҳтарин Умед, беҳтарин Манижа, беҳтарин Абдулло. Барои ин чиз шароитҳо муҳайё кунем, он нафарон рушд ёбанд, он нафарон челленҷҳои нав ба нав дошта бошанд, он нафарон мушкилиҳое дошта бошанд ки ҳал кунанд, он нафарон аз ҳама муҳим аз якдигар ранг гиранд. Барои банда бо моҳҳо нишастану мисли онҳо аз нури онҳо баҳра гирифтан як шараф аст. Бо моҳ шинӣ моҳ шавӣ мегӯянд. Дуввум мақсади мо гирду атрофамонро беҳтар кардан ва тамомонро беҳтар кардан, Тоҷикистонро, Узбекистонро беҳтар кардан. Ва севум мақсади мо аз он ҳам васеътар фикр карда ҷаҳонро беҳтар кардан аст. Ва мо боз як мақсади дигар дорем. Як мақсаде ки то имрӯз дар борааш гап намезадем. Махфӣ буд. Аммо мақсади ҷиддӣ аст. Мақсади муҳим аст. Имрӯз вақте омадааст ки бо шумо ошкор дар бораи чорум мақсади алиф суҳбат кунем. Чорум мақсади алиф Ғафурро аз ош сер кардан аст. Ғафур беҳад оша дӯст медорад. Мо ҳам Ғафурро беҳад дӯст медорем. Барои бояд Ғафурро аз ош сер кунем. Шӯхӣ мекунем, албатта, ягон ҳадафи пинҳонӣ надорем. Мақсади баромади имрӯзаи ман ҷаҳонишавии алиф аст. Барои ин биёед ба ҳамин ҳадафи алиф як зиёдтар нигарем. Мо мехоҳем бо кӯмаки соҳаи молия, соҳаи технология ва маориф ҷаҳонро беҳтар кунем. Барои чӣ ҷаҳонро беҳтар кунем? Оё ниёз дорад барои беҳтар шавӣ? Барои чӣ бо соҳаи молия, барои чӣ бо соҳаи технология ва барои чӣ бо соҳаи маориф ин корро кунем? Якта якта биёед бинигарем. Биёед аз он шурӯъ мекунем ки дар 200 соли охир ҷаҳон дар асл хеле беҳтар шудагӣ аст. Агар мо як ченаки сифати зиндагиро бигирем, мисол сину соли миёнае ки як нафар метавонад зиндагӣ кунад, life expectancy, статистикӣ, 200 сол пеш вақте як нафаре таваллуд мешуд, як тифлак ба ҳисоби миёна камтар аз 30 сол интизор буд ки умр бинад. Ба ҳисоби миёна зиёдтар буд, албатта хеле зиёдтар ҳам буд, 60-70 сол ҳам, камтар ҳам бисёр буд, якчанд моҳ. Ва бо мурури вақт ҳамин рақам зиёд шуду зиёд шуд ва имрӯз як тифлаке вақте таваллуд мешавад ба ҳисоби статистикӣ тақрибан 70 сол умр мебинад. Чанд қайд ки албатта Худованд насиб карда бошад, аммо ба ҳисоби миёна, аз ҳисоби статистика имрӯз ҳам хел аст. Аммо ин пешравӣ дар ҷаҳон бисёр гуногун аст. Дар баъзе кишварҳои ҷаҳон сифати рушди инсонӣ хеле баланд аст, чун мебинед дар харита бо рангҳои баландтар, ва дар баъзе гӯшаҳои ҷаҳон нисбатан паст аст. Ва ё агар бо дигар ченак нигоҳ кунем, дар як рӯз мисол ҳамон қисмати аҳолие ки камтар аз 40 сомон даромад дорад ё камтар аз 40 сомон ба иқтисодиёт фоида меорад, аксарияти онҳо дар баъзе давлатҳои муайян ҳастанд, аммо ҳамон шумораашон калон аст. Ва мову шумо метавонем дар беҳтар кардани зиндагии мардум дар арсаи ҷаҳонӣ фоидаовар бошем. Ман боварӣ дорам, он тиме ки мо имрӯз дар Алиф дорем, аз ӯҳдаи ин баромада метавонад, аз ӯҳдаи он баромада метавонад, ки мо вақте ки аз ин дунё меравем, дар пас як чизе гузорем, ки беҳтар шудааст нисбат ба он дунёе ки мо дар ӯ чашм кушодем. Фикр мекунам, яке аз вазифаҳомон ҳам ҳамин аст. Мо бояд қадамҳо гузорем барои ин кор, чӣ дар Тоҷикистон, чӣ дар Узбекистон, чӣ дар Покистон, чӣ аз Дубай, чӣ аз Лондон. Барои баъзе лоиҳаҳо мо бояд дар фикри ҷаҳонӣ кардани меҳнату ҳаракати худ бошем. Ва чаро бо соҳаи молия дар ин мавзӯъ бисёр суҳбат кардан мумкин, аммо яке аз муҳаррикони асосии рушд ин соҳаи молия аст ва тамоми бонкҳои ҷаҳонро, тамоми ташкилотҳои молиявии ҷаҳонро якҷоя кунем, ин калонтарин соҳа дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. 500 триллион доллар дороиҳои тамоми ташкилотҳои молиявии ҷаҳон. Ва агар 1% ӯро беҳтар карда тавонем, 1% истифодабарии ҳамонро самараноктар карда тавонем, шаффофтар карда тавонем, зудтар карда тавонем, қулайтар карда тавонем, осонтар карда тавонем, беҳтар карда тавонем, 5 триллион доллар маънӣ дорад. Ва 5 триллион доллар рақами кам нест. Агар ки 150 давлати ҷаҳонро аз поёни рӯйхат шурӯъ кунем, маҷмӯи маҳсулоти дохилияшон дар як сол, яъне ки ҳар як нафаре ки дар ҳамон 150 давлат кор мекунад, аз муаллимон то муҳандисон то духтурону табибону барномасозону тамоми дигар корхонаҳову фабрикаҳову заводҳо, ҳамаи ҳамонро якҷоя кунем, дар як сол ҳамин 5 триллион аст дар 150 давлати ҷаҳон. Ва 1% беҳтар кардани соҳаи молиявӣ метавонад ҳамин натиҷаро диҳад. Ва бовар кунед, соҳаи молиявӣ беҳтар кардан хеле аллакай дар кор аст. Технологияҳояш дар аксари вақт кӯҳна ҳастанд, суръаташ дар аксари вақт суст аст ва албатта бонкдории исломиро дар ӯ пеш бурдан, байрақбардори бонкдории исломӣ будан дар кор аст, чун айни ҳол бонкдории исломӣ қисми хеле хурди соҳаи молиявии ҷаҳон аст ва мо шумо бояд дар ҳамин самт бисёр ҳаракат кунем. Як намуна меорем: интиқоли маблағҳои муҳоҷирон дар ҷаҳон, дар тамоми ҷаҳон дар як сол 630 миллиард доллар аст. Интиқоли маблағҳо, аксарияти онҳо аз муҳоҷирон аст ва хароҷоти миёнааш 6% аст. Хеле гарон. Яъне ҳамон табақаи аҳолие ки аз ҳама осебпазир, vulnerable мебошад, дар як сол 37 миллиард доллар сарборӣ дорад. Ва медонед, яке аз корхонаҳои калонтарин дар ҳамин соҳа ки аст? Western Union. Ва фикрам, вақте омадааст, ки боз як чанд корхонае ё ки ширкате бароянду ба Western Union майдон хонанду ин соҳаро тағйир диҳанд, беҳтар кунанду Western Union боз бибинад, гӯяд: «Биё, ма ягон соҳаи дига ёбам». Барои ки мешавад. Технологияи имрӯза, боз ҳам ҳамон мисоли блокчейн, садҳо маротиба арзонтар ва зудтар имконият медиҳад, ки интиқоли маблағи байналмилалӣ амалӣ шавад. Мешавад. Ва ба монанди ҳамин бисёр мисолҳо овардан мумкин аз аҳамияту муҳимияти соҳаи молиявии ҷаҳонӣ. Дуввум, ҷаҳонро бо технологияҳо беҳтар кардан. Бисёр очевидно аст, ошкор аст ва дар бораи технологияҳо бисёр гап задан мумкин, ҳамхе самараноктар мекунаду дигару дигар. Яке биёд аз дигар чашм нигоҳаш кунем, аз чашми оне ки мову шумо хубу ганда мардуми кӯҳистонем. О, ҳамин қаторкӯҳоро мебинед, дарҳо ҳамон кунҷаш дар мобайни як Гӯем, як қисми ҳамон кӯҳҳо мо шумо қарор дорем. Узбекистон албатта дар бари мо, ва мо шумо ба баҳрҳо, ба уқёнусҳо дастрасӣ надорем. Ва имрӯз аз ҳама роҳи осони содир кардани молу маҳсулот, мисол ҳамин чизҳо, тариқи баҳрҳову уқёнусҳо аст. Чандин маротиба арзон, он қадар арзон, ки нафароне ки ба баҳрҳо уқёнусҳо дастрасӣ надоранд, рақобат карда қариб ки наметавонанд. Бениҳоят гаронтар аст. Тоҷикистон дар дуюм ҷо меистад аз ҳисоби оне ки чӣ қадар гарон аст ба Тоҷикистон як чиза ворид кардан. Дар ҷаҳон дар дуюм ҷо аст. Аммо барои технологияро содир кардан на киштӣ дар кор аст, на мошин, на ягон чизи дигар. Технологияро аз дилхоҳ ҷо мешавад омода карда содир кунӣ. Ва ман боварии комил дорам, ки агар ки мо тавонем дар ҳамин камбудӣ, агар камбудӣ гуфтан мумкин бошад, дар ҳамин чиз мо шумо як баракате, як ҳикмате бубинем, чун ҳамон дарҳое ки маҳкам ҳастанд, як дар кушода аст, ва дар ҳамон тамаркуз кунем, дар рушди технологияҳо тамаркуз кунем. Натиҷае ки мо дода метавонем фарқ мекунад, ба монанди оне ки нафаре ки модараш шунавояшро гум мекунаду ва ба ҳамин соҳа майл пайдо мекунад, ҳаракат мекунад, пешравиҳо мекунад, натиҷаи кори ӯ фарқ мекунад аз натиҷаи кори як нафаре ки чунин камбудие надошт. Вақте ки нафароне ки дигар роҳ надоранд ва ҳамин соҳаро интихоб мекунанд, ҳаракат мекунанд, баракати кори онҳо дигар аст. Мутмаинам, ки мо шумо баракати дигар ёфта метавонем. Ва барои чӣ? Маориф. Ин ҳам бисёр ошкор аст. Бе маориф чизе намешавад. Бе маориф на технологияҳо мешавад, на финтех мешавад, на дигар. Аммо хеле сода карда гӯем, агар мо мафтуни маорифем, мо дӯст медорем, мо лаззат мебарем вақте мо мебинем нафароне ҷавоне ки як чиза меомӯзанд, як ҳунареро аз худ мекунанд, сифати зиндагиашон беҳтар шуда истодааст. Чӣ хеле гуфта будем пештарак, як болу қанот пайдо мекунанду парвоз мекунанд. Чӣ қадар лаззат мебарем. Шукрона, дар Алиф ҷавонҳо зиёд ҳастанд ва камтараке ҳам бошад, агар ки Алиф сабаб шуда бошад, як лаззати аҷоиб аст. Дар Алиф Академия ҷавонҳо кор мекунанд, меомӯзанд, баъдтар бо ҳамон касбашон сифати зиндагиашон беҳтар мешавад. Чӣ қадар лаззати аҷоиб аст. Ва албатта мушкилиҳо ҳастанд, буданд ва мемонанд. Скептикаву нобоварӣ ҳамеша буд ва мемонад. Мо соли 2013 бонк шудан мехостем, дӯстон, натонистем, нашуд. Ба мо бовар накардам. Мо назди маблағгузорон мерафтем, касе ба мо маблағ намедод. Шумо куҷо, бонк шудан куҷо, мегуфтанд. Аз хеле хурд шурӯъ кардем, бо мурури вақт дар соли 2020 ниҳоят бонк шудем. Мо як чанд маротиба барномаҳои беруна харидорӣ карданӣ шудем, ворид карданӣ шудем, нашуд. Роҳ афтода нашудем. Баръакс, сабаб шуд ки худамон барномаҳоро нависем, ва он барномаҳои аҷоиб ҳастанд. Аз берун акнун одамоян гоҳ-гоҳ мепурсанд, ки метавонем мо ҳам ҳамин барномаҳоятонро истифода барем. Аҷоиб барномаҳоянд. Багҳояшон ҳам зиёд асту масъалаи алоҳида. Дар аввал, дӯстон, ба мо касе бовар намекард. Вақте мо дар бораи амонатҳои Алиф нақл мекардем, мегуфтем бо принсипи тақсимоти даромад кор мекунад 50 ба 50, мардум бовар намекард. Мегуфтанд, чи аст, мура бизнес аст, чи аст? Имрӯз, шукри Худо, дар Тоҷикистон яке аз бовариноктарин бонкҳо Алиф аст. Мо вақте ки соли 2015 ба мо маблағ лозим буд, мо сармоя мекофтем, он вақт арзишамон 2,5 миллион доллар буд, бисёриҳо даст мекашиданд. Ва ё баъдтар соли 2019, вақте ки арзишамон тақрибан 12 миллион ҳисоб карда будем, маблағ лозим буд, ба назди инвесторон мерафтем, аз ин чиз даст мекашиданд. Имрӯз ки акнун 150-200 миллион доллар арзиш дорем, ҳамон нафароне ки дар қадамҳои аввал даст мекашиданд, имрӯз саҳмияҳои Алифро харидорӣ карда истоданд. Гуфтанд, эҳ, кош ки ҳамон вақт мехаридем. Акнун қисми қиссаи Алиф шуда истодаанд, барое ки ҳоло ин қисса нав шурӯъ шуда истодааст. Боварӣ дорам, боз аз ин ҳам рақамҳои баландтар ва мерасем, аммо ин рақамҳо дар навбати аввал нест. Вақте Ӯзбекистон рафта будем, дӯстон, якум технопарк моро рад кард, дуввум технопарк моро рад кард, бори дигар супордем, севум маротиба ба технопарк ворид гаштем. Мо вақте ки мехостем дар Ӯзбекистон Алиф Мобира шурӯъ кунем, ба мо иҷозатномаи пардохтӣ лозим буд. Як бор ба Бонки Марказӣ муроҷиат кардем, рад карданд. Дуввум бор муроҷиат кардем, рад карданд. Севум бор муроҷиат кардем, рад кардам. Мо хираем, чорум бор муроҷиат кардем, дар чорум маротиба гирифтем. Ва имрӯз дӯстон, дар Узбекистон дар байни тамоми корхонаҳои тиҷоратӣ Алиф Молия медонед дар кадом ҷо қарор дорад? Дар панҷум ҷо, дар як кишвари азим дар панҷум ҷо ҳастем аз ҷиҳати супоридани андозҳо. Ташаккур ба бачаҳо. Мо донишгоҳ кушодан мехостем, нашуд, сабабҳо зиёд буданд, рӯ афтода нашудем. Аз Алиф Академия шурӯъ кардем, ҳазорҳо нафар дар он хонданд, 2300 нафар хатм карданд ва соҳиби касбу кор шуданд. Дидани чӣ хел рушд кардани онҳо, дидани сифати зиндагии онҳо чӣ хел беҳтар шуда истодааст, як лаззат аст ногуфтанӣ. Мо ният кардем аз дер, аз аввал ният кардем ки бонки исломӣ мешавем. Ба бонки миллӣ муроҷиат кардем, як бор муроҷиат кардем, иҷозатнома надоданд, ду бор, се бор иҷозатнома надоданд, боз муроҷиат мекунем. Мо дар Покистон корро шурӯъ кардан шудем бо литсензияи бонкӣ, иҷозатнома гирифта натавонистем. Бошад, худо хоҳад роҳамонро меёбем, бо дигар роҳ шурӯъ мекунем, боз пеш меравем. Ҳоло ин аввали қисса аст дӯстон, боварӣ дорам ҳоло боз бисёр меғалтем, аммо боз мехезем, роҳамонро давом медиҳем. Ва 100 сол пас вақте қиссаи Алифро менависанд, мегӯянд ин мардуми кӯҳистон аз куҷо омада ҷаҳонро ободтар кард, сифати зиндагии мардумро беҳтар кард. Ман боварии комил дорам ки рӯзе мешавад ки мо беҳтарин финтехи исломӣ дар ҷаҳон мешавем. Рӯзе мешавад мо беҳтарин бонки рақамӣ дар ҷаҳон мешавем. Рӯзе мешавад мо беҳтарин таълимгари онлайн дар ҷаҳон мешавем. То вақте дӯстон, то вақте ки мо дар камбудиҳо ҳикмат, баракат дида тавонем, то вақте ки дӯстон мо бо нияти нек меҳнатдӯстӣ кунем, бо 40 соат дар як ҳафта дур рафта намешавад, шабу рӯз ҳаракат кунем, то вақте ки мо дастаҷамъонаву якҷоя майдон мехонем ба масъалаҳои мушкил ва ҳар дафъае ки меғалтем боз ба пои худ хеста роҳамонро давом медиҳем, истодагарӣ мекунем.